ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Тамошобинони гиромӣ, айни ҳол қарор дорем дар шаҳри Ваҳдат. Мана аз ин тараф стадиони нав мебошад, маркази адлия. Ва имрӯз пешкаши шумо як ҳавлии фурӯширо мекунем. Бениҳоят ҳавлии хуб мебошад. Сари роҳ дӯстони азиз, ҳамин назди роҳ дай. Ин ҳа дӯстони азиз дарозаш. ҳозир ҳамашро нишонтон метиҳем. Бениҳоят ҳавлии хуб мебошад. ина дӯстони азиз дарвозаи худи ҳавлӣ. Як қадам ра то сари роҳа. марҳамат дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ 8 сотиқ замин мебошад ва 2 хона дорад дӯстони азиз. Якташ 2 ошхонага мебошад, 4 дар хона дорад ва дигариш бошад 1 ошхонага 3 дар хона. Марҳамат аз ҳамин хона сар мекунем. замини хона калон мебошад дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтем 8 сотиқ замин ва дар ин ҷо бошад боз фундаменти ошхона рехтагиай. дӯстони азиз, дар ин ҷо 2 ҳуҷра бо ҳоҷатхонаву ҳамомаш, дар ин ҷо ошхона яъне кухни, сеюм ҳуҷра ва дар охир ҳоҷатхона мебошад. марҳамат дӯстони азиз, ба пурраги ҳамаи хонаро нишон метиҳем. бениҳоят хонаи аҷоибот мебошад. меҳмонхона, ҳоҷатхонаву ҳамом ва ҳуҷраи хоб яъне спальни. марҳамат аз меҳмонхона сар мекунем. дӯстони азиз, хонаҳо ҳамашон полни тёпли поли обӣ доранд. обам ҳамавақта мебошад, чоҳ ҳастак, канализатсияам дорад, барқам ҳамавақта. ҳам хонаи 1 ошхонага, ҳам хонаи 2 ошхонагаи соҳибошон барои худшон сохтагиянд дӯстони азиз. монолитниян, ҳамин 1 ошхонагаша монолитния метавонед ба ҳазор бо 2 ошхонаам бардоред. мегузарем ба ҳоҷатхонаву ҳамом. ҳар як хонаҳо дӯстони азиз бениҳоят таъмири хуб доранд. мегузарем ба 2 ҳуҷра, ҳуҷраи хоб ва боз хотиррасо мекунем ки хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. ай ин хона ягон чӣ намегиранд, фақат либосош намегиранд, тамом ҳамаи чизош меистад. масоҳати хонаи 1 ошхонага дӯстони азиз 100 метри квадратӣ мебошад бе навес. навес хати агар ҳисоб кунем қариб 186 метри квадратӣ мешавад. масоҳати хонаи 2 ошхонага 220 метри квадратӣ ай бе ғарзи падвалаш. ин ҷо бошад дӯстони азиз кухни яъне ошхона. ҷо бошад дӯстони азиз сеюм ҳуҷра мебошад, ҷои нишасти соҳиби хона. барои ҳамин якбора мегузарем ба ҳоҷатхона. ҳоҷатхонаи берунӣ мебошад дӯстони азиз. хонаи 1 ошхонагара буд кардем, акнун мегузарем ба хонаи 2 ошхонага. катори дарунаш кардагиай, канализатсияам гузарондагӣ, трезаҳошам тайёрай дӯстони азиз, начаспонда. ва ин ҷо бошад боз падвал ҳам ҳаст. ними таги ҳамин дом падвал мебошад. марҳамат дӯзи ба пурраги нишон метиҳем. дар якум ошхонаш якта зали калон, якта кухнии калон, ваннаву туалет. дар дуюм ошхонаш бошад 3 та хона, ванна, туалет, коридор ва балкон. марҳамат ин ҷо ҳоҷатхонаву ҳамом, меҳмонхонаи калон ва кухнии калон. аз кухни сар мекунем. мегузарем ба меҳмонхона. ина дӯстони азиз, оинаҳои ҳамун трезаҳои гуфтагимон рамашон дар падвалай оливаам нишон медиҳем. акнун мегузарем ба 2 ошхона. ҳама ступенкаҳои лестнитсая чӯбош тайёрай айрасия овардагиянд. боз тёпли полам тайёрай дӯстони азиз. барои ҳамин хонаи 2 ошхонага ишам айрасия овардагиянд, ҳамаш меистад. дӯстони азиз, дар 2 ошхона қарор дорем. марҳамат ин ҷо балкон, 1 ҳуҷра, 2 ҳуҷра ва 3 ҳуҷра. боз коридор ҳам ҳаст.
аз балкон сар мекунем, чӣ хеле ки мебинед ҳама хонаҳо бо ғишти пухта сохта шудагиянд, ҳам дуошунага, ҳам якошунага. дар ин бино дӯстони азиз опши 4 дар хона, 1 кухни, 1 балкон ва 2 ванна туалет марҳамат мегузорем ба дуюм ҳуҷра. масоҳати умумии ҳамин бино 220 метри квадратӣ айби ғарзи подвал. таги ҳамин биноя нимуш подвал мебошад қариб 45 метри квадратӣ ва дар инҷо дӯстони азиз марҳамат дуюм ҳоҷатхонаву ҳамом. опши ҳамин ҳавлӣ дӯстони азиз агар ҳар дуи бинора ҳисоб кунем 3 та ҳоҷатхонаву ҳамом дорад. ҳоҷатхонаву ҳамоми дарунӣ, боз яктаи дигар ҳоҷатхона дар берун аст. инҷо бошад сеюм ҳуҷра. ва мегузарем ба охирон ҳуҷра истиқоматии ҳамин бино чорум ҳуҷра. агар опши ҳисоб кунем дӯстони азиз, ҳамин ҳавлӣ 7 дархона дорад. ҳуҷраҳои истиқоматиро буд кардем. акнун мегузарем ба такхона яъне подвал. подвалшам бениҳоят калон мебошад 45 метри квадратӣ. марҳамат тамошобинони гиромӣ, подвал. дӯстони азиз, ҳамун рамаҳои гуфтагимон. маълумоти хонаро боз як бори дигар такрор мекунем. 8 сотиқ замин, 2 бинои истиқоматӣ, шумоиро метавонем ба ҳазор харида 2 хона кунем дӯстони азиз. якум бино 2 ошонага мебошад, 4 дархона дорад. дуюм бино 1 ошонага, 3 дархона дорад бо ремонти замонавӣ. нархи хона дӯстони азиз бо маслиҳат мебошад назди стадиони нав ва маркази адлияда ҷойгир аст. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран, ватсап, имо доранд. аз номи канали Дом Тиҷей гап занед. хоная ҳуҷҷатҳош 100% мебошад, техпаспорт дорад ва алишам мешавад дӯстони азиз бо хона дар шаҳри Душанбе болоиш сум дода шавад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. то боздид барори кор шумода. худо нигаҳбонтон бошад.